ҳикоя дар бораи Иброҳим пайғамбар. дадо, ҳамин шаб худо қати ман гап зад. Вай гуфт ки аин шаҳр буромда равам. ибром бачаам, ту дар бораи кадом худо гуфтосӣ? одамо худои мӯл ба саҷда мекунад. Ман фақат якта худои мешиносам дадо, худои Яҳве, ҳамон худое ки бобои мо одам вай ба саҷда мекард. Сурай, занак, сафар ба тайёр шудан дар кор. дадош, куҷо рафта намон дар кор ки? куҷо ба худо нишон тиҳад. бачаам, биё, ман ҳамин шаҳранда гӯру чӯб када баъди мурданам куҷо равӣ рав? Не дадо, ман гуфти худо иҷро каданам дар кор. худо гуфт ки хони падара дар хони хешода монда рав. худо ваъда дод ки аз ман насли калон мебарорад, номи мана машҳур мекунонад. бо аз насли ман ҳамаи хонаводаҳои рӯи замин барака меёвад. ин чӣ хел мешавад мардакҷон? охир монда ақалла писарамон нест ки шумоя дастгирӣ кунад. худо нахоҳаду ягон душманон ҳамла кунад, чо мекунем? бо умеди ин ғуломон нашавед, инҳо аз ду сармоя парофтагу рехта мебуравад. хавотир нашав, худо манба ваъда додагӣ. пага бега писардорам мешим, насламо мӯл мешавад. ором шав. писарам, ту рост гуфтӣ. якум гуфти худо иҷро кун. леки аз ту якта илтимос. ҳамин ақалла ҷиянат луту худак ки бар? тӯри уфтосиян лекин мусофиринда як тарафатона дастгирӣ мекунад вай охир? хайр, лут худаш медонад. хоҳад агар марҳамат, ман не намегӯм. лут ту ҷизе мегӯӣ? амака, ман шумо ки куҷо ки наравид мерам. ҳама гову гӯспандома, ғуломома гифта шумо ки мерам. худо нишон дод ки ҳозир ба ҳамин ҷа истем. ман якта қурбонгоҳ сохта худои шукр мекунам ки мои соғу саломат то ҳамин ҷай оварда расонид. ин дашти алойҳохдаш чӣ хел ҷо бошада? инҷа ҳамаш канон гуфтагӣ ҷо. инҷа ба ҳар хел қабилаҳо зиндагӣ мекунанд. халқаш тамоман расво, на шарму ҳаё мондагӣ, на тарси худо. ояшон куштану ҷанг кадану дуздан. дилам ваҳм гифтос, бо мова ҳуҷум накунад? не, натарс. худо ваъда додагӣ ки ман ба ки нағзӣ кунад барака меёвад, ки душманӣ кунад худо вай ҷазоша метиҳад. ӯй Элиозар, хаймаи ману Сорая пеши ҳу ана вай дарахча базан. иброҳим, лаббай худованд. ман ҳамин замини қанъона тую наслат ба метиҳам. шукри туя мекунам худованд. аммо байн бисёр сол гузашт. шумо даруни ҳаймава намедароидми? 20 сол эси кори мо кӯчманчигӣ. ҳолиам аз дидани ҳамин ситораҳо сер нашудид мегӯм. ман ҳоли камтар дуо када сонӣ медаром. иброҳим, лаббай худо. аз ягон чиз натарс. ман паноҳгоҳи туям ва мукофоти ту бузург. монанда меросхӯрам нест. ман ба мукофоти дигар чизе шуда метавонад. худованд, ту манба ягон фарзанд надодӣ. акнун ба оям меросам хизматгузорам Элиозарба мемонад. не, меросхӯри ту хизматгор намешад. писари ҷигарбандат меросхӯрат мешад. ана ситораҳои осмон ба будагӣ ва нигоҳ кун. агар тони ин ситораҳоя ҳисоб кун, насли туям ҳамин хел бешумор мешад. ин замина ҳам ман насли ту медиҳам. ҳоҷиин, гӯш кунед. ҳамин қадар сол гузашту худо на фарзанду на замин дод. мани нозой пир шудам. ҳоли шумо ва дилам месӯзад. як дака худатон мемонед. бид ҳамин хизматгори мана зан када гиред. ақалла вай таваллуд кунад, ҳамуна писарам бо ин калом мекунам. бо ҳамун гапода сар кадосиде, не ман хизматгори мисрида зан када намегирам. худо ману туа фарзанд метиҳад. шумо мана тамоман фикр намекунед. охир ман кӯдак ба зор.
ҳами дигар канизонда ойлашай бачаҳош калон шудост ману шумо бошад ду дарахти хушкбои мондим мана ақла фикр кунӣ писар шавад манба эрмаку шумова дастёр мешад би не нагӯед уф ҳар гапи ту акун ҳамин чо кунӣ кун гирам ми ҳамуна зан када майлаш зан када мегирам ҳоҷар ту куҷонда будӣ туи акофтана беҳол шудим ман аз дасти сораи хонума азоб кишида гурехтагӣ будам мехостам миср гурезам биёбонан ба фариштаи худо пайдо шуда гуфт ки назди сораи хонум гашта омада ва як гапаш ба гӯш кунам ман ҳам ба гашта омадам фаришта гуфт ки насли ман ҳамиққа мӯл мешад ки ҳеҷ кас шуморида наметавонад бо гуфт ки ин кӯдак писар мешудасу номаша исмоил монем будааст чунки худованд азоби мана шунид кори нақс кардӣ ки гашта омадӣ худо хоҳад писарчадор мешем о худованд номаша исмоил мон гуфта буд ҳамон ба номи ин писара моя исмоил мемонем акнун насли ман мӯл мешад худованд мана ваъдаш ба расонду ман рӯи фарзанди аввалама дидам ман худои қодири тавоно як умр пеши ман барҳои рост кади беайб зиндагӣ кун ман кади ту аҳду паймон мебандам ки насли бешумор тува медиҳам ман ваъда медиҳам ки туям падари халқҳои мӯл мекунонам барои ҳамин нома дигар ибром нею иброҳим мешад ман аз ту шоҳҳое меброрам худованд туя шукр мекунам ман ваъда медиҳам ки то абад худои тую худои наслат мешам ҳамун ба ту ҳар як мардини авлодатон хатна кардна дар кор ҳамин ки нишон медиҳон ки ман қатъи аҳду ваъдадоритон хуб шудааст худованд номи занат акнун сорай нею соро мешад ман вая баракат метиҳаму ва бо воситаи вай тува писар метиҳам соро модари халқҳо мешад авай шоҳҳои халқҳо пайдо мешад раҳмат худо ҳамин исмоила баракате ки аз худат худоҷон намонад иброҳим ту дилатанда ханда мегӯӣ ки наход ки амарди 100 сола писар шавад наход сорои 90 сола таваллуд кадатонад ҳа занат соро тува писар таваллуд мекунад номаша исоқ мемонӣ ваъдаи ман ҳамин писарат кати насли ҳамин писарат кати то абад мешад барои исмоил пурсидагид ба исмоилам баракат метиҳам соли оянда ҳамин вақт ба соро писарча таваллуд мекунад 1 сол гузашт худованд шукри туя мекунам ки мани 100 солава як мӯъҷизи калон када ваъдада иҷро кардӣ аз рӯи гуфтат номаша исҳоқ мондем 8 рӯзагишанда хатна кардем